салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Astra F ҳастед бародаро, яъне хетчбек, солиш 95, сӯзишвориш газ бензин, кузов хетчбек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Мошин бародаро, як бародар ба хача тайёр кардагӣ, ҳамаш 100% ремонт кардагӣ, молодёжӣ кардагӣ. Бародар дастарошна сум дар кори фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 12000 сомон мега, камтар савдо мешавад бародаро. 9 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошина хаду ҳамаш 100% кор мекунад, фақат мешин ҳай мекунӣ. касоне хайдор боше, рақамиро ёкшанда занг занӣ, маълумоти аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини дигари мо бародаро Volkswagen Golf ҳастад, солиш 99 сол. сӯзишвориш гази бензин, кузов минивен, объем 1.6 така, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро тозаҳай мотор, коробка хатои соз, ҳамаш 100% кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. бародар даст сум дар кор шуда бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Восе, Нарша 31 мега. касоне хайдор бошед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамиро ёкшанда муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро ВАЗ 2115, солиш 2004 сол, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро нахаду, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, Нарша 12500 мега. мошинхари аниқ бошад, биё ай пеш мега мошина бинад, савдо мешавад танҳо назди мошинда. касоне хайдор бошед, метавонед ки занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони дигари мо бародаро якта аппарати скваж аст, яъне ки барои оба баровардан то 100 метр чиқария мекобад бародаро. 70 метр штанг дорад, дutta шарошка дорад. бародаро састаниш 100% ҳолати коридай мегирӣ, кор мекунӣ ва дар помкаро баршуда доштаи. қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, Нарша 90000 сомон мега, бо муомила дорад. бародароне ки хайдор ҳастед, метавонед ки рақамиро ёкшанда муроҷиат кунед. мошини аввалӣ бародаро Hyundai Starex аст, ки бародаро бисёртар мепурсанд. солиш 2001 сола, кузов универсал, объем мотор 2.8, мотори Mercedes аст бародаро. мошина хаду ҳамаш 100% кор мекунад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ, бе ягон расходи зиёдтия, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ бародар. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 33000 сомон мега, бо камтар савдо мешавад.
сабаби фурӯхтан бародар сохтмон дошта ба ҳамин хотир фурӯхта мешавад. касоне харидор бошед марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед. бародаре ки нива пурсидагиди марҳамат ваз нива аста ки солиш 2004 сол сӯзишвориш бензин кузов хчбек объем 1,7 коробкаш механик ҳолати хуб. мошина чӣ қадар ки мебинед состояниш ҳам хеле камера ҳай бародаро. краскаш тоза, матои коробка халдои соз, баллонош ҳолати хуб қарор доранд. мошин на хадо ягон камбудӣ надорад, қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг. наршаш 30,000 сомон мега. ягон мошинхари аниқ бошад биё мега айпеш камтар савдо дорад. илтимос мега беҳила занг назанед. касоне ки харидори аниқ ҳастед метавонед ки муроҷиат кунед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро бораи дастгирӣ, бораи лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.